Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон мерасонем. Мубораки моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаи мусалмонон. Худованд нигаҳбонтон бошад. Имрӯз боз як хурсандӣ, имрӯз боз фақат мегуфтам, ки боз як бародар зикр, имрӯз фақат хурсандӣ мекунем, барои чи аз бародар омадага. Шумо бениҳоят ждать доштен дим сеансаша. Гуфта хел баъзе занг зада гуфтаган, ки илтимос, дим сеансаша бурорем, дим сеанс бурорем, мо ждать мекунем. Чӣ шудага, чӣ хел шудага, мо мерем, бародарон, нишон метаҳем. Бисмиллоҳир. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон мерасонем. Боварӣ дорам, ки шумо, бародар, худат мошинаи граница кофтеси, номерош кофтеси. Марҳамат, шабакаи акай Нурмаҳмад, метавонӣ занг бизанед бо дили пур. Бародар, худат ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, акай Нурмаҳмада муроҷиат ки иншоалло айхонат мерам, меёрад. Касе ки документ надора, мерем, айдари хонашон мегирем. Амонум айгашта омаданда, доктор, 1200 километр шофиро бефара мешава. Пробкай ҳами ближайший метро да мефурорем. Ая тараф рафтан 1200 километр ай. Бале, бале. Мо 1000 километр мебарем, 200 километр дига мошин мебара. Ӯ мошинам ки одамои дилпурай, қатъи мо ҳамкорӣ, ҳақиқат ҳамура гап мезана. Иншаалло, усиншам то 200 километр ӯ рафта омаданда и шофир дам мегира барои бехатарӣ ҳамаи клиентҳо. Усунам ҳамун 200 километр мерафтаги мошиноро пулша мо метем. Ассалому алайкум, додараки мора шернара шинохтаги, дим сеансаша иншоалло хайр нишон результат кора, ки бениҳоят ждать доштан хита. Бародаро, хай надорим бор уже овози манро дидаистан, ки баланд шидай, ханда дар рӯ истодагӣ намерава. Пеши бародармон уже деюм бор шид омадаистем. Ваъда дода будем, ки меоем, дар ваъдамон истодем, омадем. Ина мо чӣ хеле шумо дидестем, ки уже ҳама нағз шид. Ӯ комментариҳое ки бо навистаистам, вай фиребгара, вай чӣ, вай одамои просто бекоранд, ки намедонанд чӣ хел ёрдамшона бурасанд, на ёрдамшона мерасонанд, на хубишон. Додарҷон, вақте ки баъзе одамо ки менависанд, ки вай дурӯга, фиребгара, рости гап, дарди худа даҳон бародар неста, фаҳмидӣ? Агар дарди ту даҳон боша, мефаҳмад, дарди туро мефаҳмад. Ора мо аҳамият наметиҳем, таваккалшон ба Аллоҳ. Мо имрӯз хирсандӣ менем, зиқи ӯ гапое ки зиқи меёра, ӯра аҳамият наметиҳем. Худоро шукр, ман беҳад ба пор рост истодагӣ. Ман ҳами ҳазор шукр ку кам кам раҳ мегардем. Уҷа шумо раҳгардун шуда, ки раҳ намегар, бечигаз раҳ намегашт. Исто, бишин, хез, бишин, ина бихез. И вообще дар рӯи устан мешиш, хеста наметунед. Ина, машааллоҳ, уҷа 60-70% нас шудага. Худо хоҳа, нигаҳ ки ай хирсанди бародар, хирсанди ки модараш хирсанд шудай. Алҳамдулилла, ба мода як студия меган ку биёр подарка. Ина мардак модараш мақсад ина подаркора, ина торт мун када. Хайр, рости гап, ина махсус боҷа подаркое буда. Иншоалло, и айсоби чия и подарко, и айсоби хирсанди модар. Касе модар бошад, дард авҷа ҳис кард. Сеюм бор ваъда метиҳем, ки дар ҳамин ҷа як туп оварда, туп уже. Иншоалло, иншоалло. Аввалаш Аллоҳ. Аввалаш Аллоҳ. Сеюм сеанс агар мо ҳамин ҷа бошем, иншоалло, ин бародар хеле оз яка 30-40% гашт мондагия. Хинахе чизе ки одаме ки худтон медонед, ки баъзе ки и касал хеле хоб дар ҷога, мушакҳо ҳама маҳкам ша мешин, ҳама ҷиқидаги, раго кулла задаги, осон нест. Мобайни 10 рӯзда уҷа иншоалло ба по истода, бечигаз метавона раҳ бигардад, берун дурунша бечигаз метавона ки бирава, биёяд. Худоро шукр. 2 ҳафта, 2 ҳафта врач, укол, ток, ҳамаша гузаштагиам. Ҳаму азоб, ҳаму дард, фақат уколи диклофенак то бегаҳ, шав то саҳара ҳаму дард. Ай вақте ки ман ҳамиҷа хона рафтам, шукронаи Худо, аввалаш Аллоҳ, хоб хоб мебарад, хоб мерам, гаштан, хестан уже сабук шидагим. Машаалло, машаалло. Хайр, боз ба мардуми мусалмон моҳи шарифи Рамазонро табрик мекунем. Худованд ҳар яктаи шумо сабри ҷамил ва қувват, Худованд қувватон бута, ибодатҳоро зиёд кунед дар вақти моҳи шарифи Рамазон, парҳез кунед. Ай мақсад. Ай ҳами коре ки бад нависуту, як каса бад бинитун, ай касе хафа бошен, касеро хафа карда бошен, дар моҳи шарифи Рамазон бахшиш пурсену. Иншоалло, беҳтарин рӯз моҳи моҳае ки моҳи шарифи Рамазон. Иншоалло, дуогӯ бошен дар моҳи шарифи Рамазон ба мардуми мусалмоне ки беморанд, дар ҷога хованд, ранги бародар ки оли чандта бисёранд, чигаз қад гаштан орзу доранд, ки мо як бор бечигаз ба по бестем, орзу доранд. Худованд ҳамонам шифои комил бута, ранги додараки моно ки ба по хеза. Додарҷон, хушомадӣ. Хайр, Худованд нигоҳ бошам, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.